боришоти шадиди барф дар 2 ҳафтаи охир дар масири Душанбе Хуҷанд на танҳо барои рафту омади сокинон, балки ба бозорҳои пойтахт ҳам бетаъсир намонд. бо фаромадани тармаки ин масир чанд рӯз банд шуд, даҳҳо мошини боркаш дар ду ҷониби Ағба мунтазир монданд. ҳомидхон ки мошини боркаш дорад ва чанд сол боз ба тиҷорати картошка машғул аст, мегӯяд дар баробари хароҷоти маъмулии роҳ дар ин шабу рӯз сарфи сӯзишворӣ ҳам зиёд шудааст. ба сабаби эҳтимоли фаромадани тарма, ронандагони мошинҳои боркаш аз сафар ба вилояти Суғд худдорӣ карданд ки ба нархи маҳсулот дар бозорҳои шаҳри Душанбе бетаъсир набудааст. خیلی سه روز دو آمده ماشین آخه چه وزبی نیست وزبی نکنیشین مش هر سال میشوه یه هفته نه روزه سه روزه با میگذره میره آخه масъулони бозори Сомон ки яке аз нуқтаҳои тақсими маҳсулоти яклухти кишоварзӣ аст, сабаби болоравии нархи маҳсулотро дар душвории роҳи Душанбе Хуҷанд медонанд. ронандо гуфте раф азнем инам 4-5 грамм ахам мешад таъсир дар нарх мерасам. аз вилояти Суғд ба Душанбе асосан картошкаву пиёз, орд, тухм ва маҳсулоти ширӣ меоранд. мушоҳидаи мо дар чанде аз бозорҳои пойтахт нишон дод ки дар пайи чанд рӯз баста будани роҳи Душанбе Хуҷанд нархи баъзе аз ин маҳсулот боло рафтааст. картошка ки талаботи мардум ба он зиёд аст, дар бозори яклухтфурӯшӣ 2 сомониву 60 дирам ва дар бозорҳои чакана то 3 сомонӣ боло рафтааст. нархи пиёз ҳам аз 2 ҳафтаи пеш 10-20 дирам боло рафта, нархи яклухти он 1 сомониву 60 дирам ва чакана то 2 сомонӣ расидааст. 80 дирам буд, сабзи 80 дирам буд. Ман аз пиёз мо як бор омадам 80 дирам гирифтам. ҳозир хайки 170 шуда, 160 шуда. Я линчаша ман ами сеткара 14 сум, 12 сум гирифтем. ҳозир 40 сум мегири. албатта қимати дорад. ба баробар қимати каст. бобои Мирзоалӣ ки моҳона 250 сомони нафақа мегирад, имрӯз аз бозори яклухтфурӯшӣ на як халта, балки бо харидани чанд кило пиёз қаноат кард. вай мегӯяд оилаи 9 нафараш ки фарзандони ноболиғ дорад, танҳо аз нафақаи ӯ таъмин мешаванд. дар ин шабу рӯз ҳамчунин дар фурӯшгоҳҳои Душанбе маҳсулоти ширие ки аз вилояти Суғд оварда мешавад, камчин шудааст. ҳангоми ҳузури мо дар мағозаи ширкати Файзи Расул ки яке аз таъминкунандаҳои маҳсулоти ширӣ аст, яхдонҳои он нима холӣ ба назар мерасид. сокинони пойтахт чанд рӯз боз қаймоқҳои ин ширкатро аз мағозаҳо пайдо карда наметавонанд. тарма ифрод барои ҳама тарма раҳо махкам будан маҳсулот камчин паго бо мешад паго. обу ҳавошиносон мегӯянд дар рӯзҳои оянда ҳам бориши барф дар назар аст. агар дар пай ҳар роҳбандӣ вазъ чунин бошад, эҳтимол дорад нархи маҳсулоти аввалияи мардум боз ҳам гарон шавад, чунки дар баъзе аз бозорҳо маҳсулоти захиравӣ хеле кам мондааст. ба таври мисол дар бозори деҳқон якрӯза талаботи картошка 2 тоннаву 300 кило аст, вале дар захираи ин бозор ҳамагӣ 5 тонна аз ин маҳсулот боқӣ монда асту халос. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.